соат ба вақти Прага расода ҳаст ва бинандагони азиз, ҳар рӯз дар ҳамин вақт мо барои шумо сархати хабарҳои рӯзро мегӯем, то ин ки шумо бидонед дар барномаи хабарӣ кадом мавзӯъҳоро мо матраҳ мекунем. Албатта барномаи хабарӣ таври шумо медонед соати 1 бо вақти Прага, соати 5 бо вақти Душанбе ва соати 3 бо вақти Русия тақдим мешавад ва то он вақт мо 3 соати дигар дорем ва агар то он замон боз мавзӯи дигар дар дасти мо расид, мо ҳатман дар барномаи хабарӣ ҷой хоҳем дод. мақомоти тоҷик мегӯянд хатари вуруди вируси нав ба Тоҷикистон вуҷуд дорад ва ба ин хотир назорат дар фурудгоҳҳоро сахттар карданд. Дар ин бора имрӯз зимни нишасти хабарӣ дар вазорати тандурустӣ суҳбат шудааст. Вазири тандурустӣ гуфт барои мубориза бо вируси нав дар Тоҷикистон истоди доим амалкунанда ташкил шуда. Шумораи онҳое ки аз Чин бозгаштаву дар карантин нигоҳ дошта мешаванд аз 600 нафар гузаштааст. ҳамчунин мақомоти тандурустӣ дар бораи бозгардонидани дониҷони тоҷик аз Вухони Чин маркази пайдоиши вируси нав ибрози назар карданд ки дар барномаи хабарӣ бароятон маълумоти муфассал медиҳем. зимнан ба навиштаи нашрияҳои Русия хоҳиши мақомоти тоҷик дар бораи аз Хитой баровардани шаҳрвандони Тоҷикистонро иҷро карда натавонист. озодӣ ба Далер Шарифов ва ё тазоҳуроти якнафарии фаъоли сиёсии тоҷик дар назди сафорати Тоҷикистон дар пойтахти Австрия. Вайсдин Одинаев чанд рӯзи ҷунбӣ ба дар назди сафорат дар Вена бо акси рӯзноманигори боздоштшуда Далер Шарифов эътироз намуда аз мақомоти Душанбе раҳоии ӯро талаб дорад. Ин фаъоли тоҷик гуфт рӯзи гузашта мехост баёнияро дар ин маврид ба дасти кормандони сафорат биспорад, аммо барои қабули он касе ҳозир нашуд. Далер Шарифов рӯзи 28 январ боздошт ва 2 рӯз баъд аз ҷониби додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе барои 2 моҳ ба ҳабс гирифта шуд. мақомот ӯро ба барангехтани кинаву адовати миллию мазҳабӣ муттаҳам медонанд, иттиҳоме ки наздикон ва дӯстони Шарифов онро беасос мехонанд. Сенати Амрико Дональд Трампро сафед кард. раиси истодии интихоботии Дональд Трамп дар интихоботи президентии Амрико дар соли 2020 пас аз раис Сенат дар баёние гуфтааст ки Сенат ба таври комил Дональд Трампро сафед кард ва акнун замони он фаро расидааст ки дубора ба хизмати мардуми Амрико камар бибандем. Барраси қазияи нобоварӣ ба Дональд Трамп дар Сенати Амрико аз рӯзи 22 феврал оғоз шуда буд ва президенти Амрико бо 2 банд суистифода аз мақом ва монеъ шудан ба кори Конгресс муттаҳам шуд. ширкати сохтмонӣ ва иншоотҳои сохташудаи Бексабур дар шаҳри Кӯлоб аз андоз 4 миллион сомонӣ қарздор будааст. шаҳрдори Кӯлоб дар нишасти хабарияш гуфт ба нозироти андоз дастур додааст ки тамоми иншооти марбут ба раиси хадамоти алоқа Бексабурро бандад. ҳафтаи гузашта мақомоти Кумитаи меъморӣ ва сохтмонии Тоҷикистон гуфта буданд агар ширкати Комил 2010 камбудҳо дар сохтмонҳояшро ислоҳ накунад, дар муддати кӯтоҳ муҷаввизи фаъолияти он бозпас гирифта мешавад. ширкати Комил 2010 ба писари раиси хадамоти алоқа тааллуқ дорад. ва бинандагони азиз, ин лаҳзаҳо дар вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон нишасти хабарӣ ҷараён дорад ва фикр мекунам дар ин нишаст мо метавонем маълумотҳои нав дар бораи муҳоҷиронро низ ба даст биёрем ва агар фурсат шуд дар барномаи хабарӣ дар ин бора низ ба шумо маълумот хоҳем дод ва боварӣ дорам чун ҳамеша баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақим моро ҳамроҳӣ хоҳед кард то аз хабарҳо ва гузоришҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳон бехабар намонед.